Ассалому алайкум, бинандагони азизу арҷманд. Нашри навбатии барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мубоҳисаҳои иҷлоси 80-уми Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи авзои ҷаҳон суханронии пурмуҳтавои таҳлилӣ ироа намуданд. The Assembly will hear an address by His Excellency Emomali Rahmon, President of the Republic of Tajikistan. I request the protocol to escort His Excellency and invite him to address the Assembly. Муҳтарам раис, муҳтарам дабири кул, хонумҳо ва ҷанобон, имрӯз ки мо аз 80-умин солгарди қабули оинномаи Созмони Милали Муттаҳид таҷлил менамоем, ҳамаи кишварҳои узвро ба ин муносибат самимона табрику таҳният мегӯям. Пӯшида нест, ки айни ҳол ҷаҳони муосир ба ҳолати ноустувориву номуайянӣ ва печидагиҳои рӯзафзун рӯбарӯ гардидааст. Ихтилофоти геосиёсӣ, талошҳои аз навсозии низомӣ, муносибатҳои байналмилалӣ, мухолифату низоъҳо дар минтақаҳои гуногуни олам ва дигар хавфу хатарҳои амниятӣ барои сулҳу осоиши пойдор таҳдидҳои ҷиддӣ эҷод карданд. Дар баробари ин, оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва афзоиши нобаробарии иҷтимоӣ ба раванди рушди устувори глобалӣ маҳдудиятҳо ворид мекунанд. Дар чунин шароити мураккаб ва тағйирёбанда нақши Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун минбари муколама, ҳамкорӣ ва таҳкими сулҳу амният дар ҷаҳон беш аз пеш аҳамият пайдо мекунад. Аз ин лиҳоз кишварҳои моро зарур аст, ки дар амалияи байналмилалӣ ҷиҳати ҳифзи ин асолат, бозгашт ба риояи комили ҳуқуқи байналмилалӣ якҷо ва пайваста талош варзанд. Дар ин раванд инчунин таҳкими ҳамкорӣ, баробарҳуқуқ миёни давлатҳои хурду бузург ҳамчун иқдоми муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ мегардад. Муҳтарам раис, Стратегияи миллии рушди Тоҷикистон то соли 2030 бо ҳадафҳои рушди устувор комилан ҳамсадо аст ва мо ҷонибдори татбиқи пурра ва саривақтии ин банди рӯзномаи ҷаҳонӣ мебошад. Мутаассифона, давлатҳои рӯ ба тараққӣ, хусусан кишварҳои кӯҳистонӣ ва маҳсур дар хушкӣ, дар роҳи дастрасӣ ба ин ҳадафҳо ба душвориҳо ва мушкилоти зиёд рӯбарӯ мебошанд. Онҳо, бахусус кишварҳои осебпазир, зарурати андешидани чораҳои ҷиддиро ҷиҳати таъмини маблағгузории рушди устувор ва беҳтар намудани дастрасӣ ба манбаъҳои молиявӣ эҳсос мекунанд. Бо вуҷуди талошҳои дастҷамъона дар ин ҷода, ҳаҷми маблағгузории ҷомеаи ҷаҳонӣ барои рушди устувор ҳамоно талаботи мавҷударо қонеъ карда наметавонад. Чунин ҳолат вокуниши саривақтӣ, ҷудо намудани маблағҳои иловагӣ ва бознигарии равишҳоро вобаста ба низоми байналмилалии молиявӣ тақозо менамояд. Тоҷикистон аз ислоҳоти муассир ва одилонаи василаҳои молиявии байналмилалӣ ҷонибдорӣ мекунад. Дар марҳалаи кунунӣ мо шоҳиди сатҳи нобаробарӣ рушди иқтисодии давлатҳо мебошем. ва дар амалияи рафъи ин ҳолат нақши кишварҳои мутараққӣ ва сохторҳои байналмилалии молиявӣ метавонад муассир бошад. Бисёре аз кишварҳои рӯ ба тараққӣ ва камтараққии осебпазир ҳамоно зери таъсири паёмадҳои буҳронҳои иқтисодиву молиявӣ, камбизоатӣ, бемориҳои сироятӣ аз ҷумла ковид, офатҳои табиӣ ва ноамнии озуқаворӣ қарор доранд. Онҳо ба андешидани тадбирҳои муассир дар самти дастгирии молиявӣ аз ҷумла соқит кардани қарзҳо ниёз доранд. Аз нигоҳи мо имрӯз вақти он расидааст, ки сари ин мавзӯи умда ҷиддан фикр кунем. Ҳозирини гиромӣ, имрӯз мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим дар кишварҳои гуногуни сайёра аз ҷумла Тоҷикистон боиси эҷоди монеаҳои ҷиддӣ дар роҳи ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор гардиданд. Кишвари мо низ, ки 93% ҳудудаш аз кӯҳистон иборат аст, аз паёмадҳои манфии ин раванд нигарон мебошад. Тағйирёбии даври гидрологӣ ва обхезиву хушксолиҳои пайдарпай, инчунин хокборишҳои шадид дар тӯли чанд даҳсолаи ахир ба захираҳои обиву энергетикӣ ва амнияти озуқавории Тоҷикистон таъсири бевосита мерасонанд. Мо бар асари офатҳои табиӣ марбут ба об ҳамасола зарари ҷиддии моддӣ ва молиявӣ мебинем. Мутаассифона, ин ҳодисаҳо дар аксар маврид боиси талафоти ҷонӣ ва аз байн рафтани инфрасохтори ҳаётан муҳим мегарданд. Оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва болоравии ҳарорат боиси обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва бад шудани ҳолати экосистемаҳои баҳру уқёнусҳо гардиданд. Мехоҳам ёдовар шавам, ки тобистони соли ҷорӣ Тоҷикистон аз конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе мизбонӣ кард. Ин ҳамоиш аҳли ҷомеаи ҷаҳониро ба мақсади баррасии масъалаҳои марбут ба мушкилоти криосфера гирди ҳам овард. Лозим ба ёдоварист, ки то имрӯз аз 14 000 пиряхи Тоҷикистон, ки яке аз сарчашмаҳои асосии оби ошомиданӣ дар минтақа мебошад, зиёда аз 1300 адади он пурра об шудааст ва суръати обшавии пиряхҳои мо дар ҳоли афзоиш қарор дорад. Ин дар ҳолест, ки пиряхҳо ва дигар манбаъҳои оби Тоҷикистон то 60% захираҳои оби Осиёи Марказиро ташкил медиҳанд. Моро мебояд дар раванди ҳалли мушкилоти вобаста ба сарчашмаи ҳаёти инсоният, яъне об, бетараф набошад. Ҳозирини арҷманд, Тоҷикистон дар соҳаи дипломатияи об мавқеи фаъол дорад. Кишвари мо дар доираи ибтикори навбатии худ дар соҳаи об дар чорчӯби татбиқи даҳсолаи байналмилалии амал «Об барои рушди устувор» солҳои 2018 2028 дар ҳамкорӣ бо шарикони байналмилалии хеш тадбирҳои амалӣ меандешад. Ман аз кишварҳои узв ва ҷонибҳои манфиатдор даъват менамоям, то дар кори чорабинии навбатии раванди оби Душанбе, конфронси байналмилалии сатҳи баланд, ки соли оянда дар Тоҷикистон баргузор мегардад, ширкати фаъол дошта бошад. Ин чорабинӣ бешубҳа ба идомаи азму талошҳои муштараки мо дар доираи рӯзномаи амал оид ба об такони тоза хоҳад бахшид. Мо бовар дорем, ки он ҳамчунин барои омодагӣ ба конфронси оби соли 2028 Созмони Милал дар шаҳри Душанбе заминаи устувор хоҳад шуд. Муҳтарам раис, институтҳои қавӣ ва маърифати ҳуқуқӣ пояи ҷомеаи одилона ва устувор мебошад. Имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ шоҳиди нодида гирифтан ва поймол шудани меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ гардидааст, ки пойдевори назму низом ва сулҳу субот дар ҷаҳон ба ҳисоб мераванд. Мо ба зарурати риояи қатъии қонунҳои байналмилалӣ ва дар чорчӯбаи қонун ҳаллу фасл намудани ҳама гуна низову ихтилоф таъкид менамоем. Бо дарки амиқи ин воқеият Тоҷикистон пешниҳод менамояд, ки Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид имконияти эълон намудани соли байналмилалии маърифати ҳуқуқиро мавриди баррасӣ қарор диҳад. Мо аз ҳамаи давлатҳои узв даъват менамоем, ки ба ин ташаббус ҳамроҳ шаванд ва фарҳанги ҷаҳонии шаффофият ва адолатро тақвият бахшанд. Хонумҳо ва ҷанобон, татбиқи бо суръати технологияҳои рақамӣ ва истифодаи дурусти зеҳни сунъӣ метавонад ба раванди амалисозии ҳадафҳои рушди устувор мусоидат намояд. Ман аз ҳамаи кишварҳои узв барои ҷонибдорӣ аз пешниҳоди Тоҷикистон оид ба қабули қатъномаи махсус зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти нав барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ изҳори сипос менамоям. Итминон дорам, ки қатъномаи 25 июли соли ҷорӣ аз ҷониби Маҷмаи Умумӣ қабул гардида ҳамчун василаи асосии истифодаи бехатар ва одилонаи зеҳни сунъӣ дар минтақаи мо хидмат хоҳад кард. Дар ин замина таъсиси маркази минтақавии зеҳни сунъиро дар шаҳри Душанбе салоҳи кор мешуморам. Ин марказ бешубҳа метавонад ба роҳандозии ташаббус ва лоиҳаҳои муштараки кишварҳои Осиёи Марказӣ дар самти зеҳни сунъӣ мусоидат намояд. Қобили зикр аст, ки ҳамзамон бо мукаммал гардидани технологияҳои рақамӣ таҳдидҳои нави амниятӣ, бахусус ҷиноятҳои киберӣ низ меафзоянд. Дар ин замина мо таъкид менамоем, ки амнияти киберӣ бояд ҷузъи муҳими амнияти дастҷамъӣ бошад. Возеҳ аст, ки дар баробари ҷиноятҳои киберӣ терроризм, ифротгароӣ, қочоқи силоҳ, маводи мухаддир ва дигар зуҳуроти ҷинояткори муташаккили фаромиллӣ то ҳол таҳдиди ҷиддӣ ба амнияти ҷаҳонӣ мебошанд. Тоҷикистон ҷонибдори тавсияи минбаъдаи ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи амнияти ҷаҳонӣ дар заминаи раванди Душанбе оид ба мубориза бо терроризм мебошад. Мо омодаем дар доираи ин раванд ҳамкории созандаро бо ниҳодҳои байналмилалӣ ва давлатҳои узви Созмони Милал ҷиҳати тақвияти муқовимат ба хатару таҳдидҳои амниятии зикршуда ба роҳ монем. Бар он назарем, ки ниҳодҳои дахлдори Созмони Милал, бахусус дафтари он оид ба мубориза бо терроризм, метавонанд дар татбиқи ҳамаҷонибаи стратегияҳо ва барномаҳои глобалии зидди террористӣ саҳми муассир гузошта, дастгирии кишварҳои узвро дар ин самт тақвият бахшанд. Ҳозирини муҳтарам, Тоҷикистон ҷонибдори ҳаллу фасли ҳамаи ихтилофоту низоъҳо бо роҳҳои сиёсиву дипломатӣ мебошад. Мо бояд талошҳои худро дар роҳи расидан ба сулҳи пойдор ва фарогир дар асоси ҳуқуқи байналмилалӣ дучанд тақвият бахшем. Як сол пеш ман аз ин минбар пешниҳод кардам, ки қатъномаи махсуси Созмони Милал оид ба эълон кардани 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Бо гузашти як сол масъалаи қабули чунин қатънома аҳамияти боз ҳам бештар пайдо намудааст. Дар шароити пуртазоди дунёи имрӯза ташаббуси мазкур барои баромадани ҳамкорӣ дар сатҳи байналмилалӣ ба хотири расидан ба сулҳи устувор шароит фароҳам хоҳад овард. Ман аз тамоми кишварҳои узв даъват менамоям, ки пешниҳоди мазкурро ҳам барои суботи зиндагии имрӯзаи мо ва ҳам ҳаёти беҳтари наслҳои оянда дастгирӣ намоянд. Хонумҳо ва ҷанобон, мо мавқеи усулии худро дар масъалаи Фаластин таъкид мекунем. Бар он назарем, ки сулҳи пойдор дар Ховари Миёна танҳо дар асоси татбиқи қатъномаҳои Созмони Милал ва формулаи ду давлат имконпазир аст. Дар ин зимн зарурати ҳалли масъалаи мазкурро танҳо тавассути музокирот ва роҳҳои дипломатӣ бо риояи ҳуқуқи байналмилалӣ, алалхусус муқаррароти оинномаи Созмони Милали Муттаҳид хотирнишон менамоем. Мо даъват мекунем, ки дар Газа оташбаси устувор барқарор ва дастрасии кӯмаки башардӯстона таъмин карда шавад. Тоҷикистон ҳамчунин ҷонибдори таъмини сулҳу субот, амнияти комил ва рушди иҷтимоиву иқтисодӣ дар Афғонистони ҳамсоя мебошад. Мо омодаем ба ин раванд мусоидат намоем ва дар ин ҷода ҷомеаи байналмилалиро ба расонидани кӯмаки башардӯстона, хусусан ба минтақаҳои аз хушксолӣ ва заминларзаи шадид осебдида даъват менамоем. Ҳозирини муҳтарам, Тоҷикистон аз ислоҳоти фарогири низоми Созмони Милали Муттаҳид зимни ташаббуси барномаи Созмони Милали Муттаҳид 80, Созмони Милали Муттаҳид 00 ва диди Дабирикул оид ба низоми муосири Созмони Милал ҷонибдорӣ менамояд. Дар баробари ин мо аз паймон ба хотири оянда ҳамчун иқдоми муҳими дастҷамъона дар роҳи пешбурди сулҳ ва рушди устувор истиқбол менамоем. Ин иқдомот ормонҳои муштарак ва иродаи умумии ҷомеаи ҷаҳониро дар амри вокуниш ба таҳдидҳои муосир ва бунёди заминаи устувор барои наслҳои оянда таҷассум менамоянд. Мо бори дигар зарурати тақвияти нақши калидӣ ва ҳамоҳангсози Созмони Милали Муттаҳидро дар таъмини сулҳу осоиши фарогир таъкид менамоем. Танҳо бо эътимод, ҳамкорӣ ва иродаи устувор мо метавонем ояндаи одилона, сулҳомез ва устуворро барои кулли инсоният бунёд намоем. Тоҷикистон дар амри дастрасӣ ба ин ҳадафҳо ва ҳалли дигар масъалаҳои ҳалталаби рӯзномаи ҷаҳонӣ омодаи ҳамкориҳои муштарак бо кишварҳои шарик ва тамоми кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид мебошад. Аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. Идомаи барнома. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Косатарош бо рафти корҳои ободониву сохтмонӣ шинос гардид. Бахшида ба 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи нави Чомоқи ҷамоати деҳоти Косатарош кӯдакистони нав бунёд карда мешавад. Он бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва маблағгузории соҳибкор Нарзулло Раҷабов қомат афрохта. Пас аз ифтитоҳи он 200 нафар кӯдакони маҳаллӣ дар ин ҷо дар шароити хубу муосир бо таълиму тарбия фаро гирифта хоҳанд шуд. Имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома ёфта, масолиҳи сохтмонӣ низ бо сифати баланд ва саривақт дастрас карда мешавад. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои сохтмонӣ боздид ва ҷиҳати бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба истифода додани иншооти ҷашнӣ супориш дод. Иншооти дигаре, ки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дидан намуд, ин синфхонаи иловагӣ мебошад. Дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 86-уми деҳаи Нови Чомоқи ҷамоати деҳоти Косатарош чор синфхонаи иловагӣ бунёд шуда истодааст. Он бо маблағгузории сокинон ва шахсони хайрхоҳи деҳа ва ҷамоат буда, тариқи ҳашар сохта шуда истодааст. Раиси шаҳри Панҷакент ба ҳашарчиён барои бо сифати аъло ва суръати сохтмон дастурҳо дод. Иттилоъ дода шуд, ки бинобар сабаби зиёд шудани шумораи хонандагони муассисаи таълимӣ эҳтиёҷ ба сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар дабистон ба миён омад. Мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дастуру супоришҳои сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзодаро дар амал татбиқ намуда, баҳри дар шароити хуби замонавӣ илм омӯхтани насли нав тадбирҳои судманд меандешад ва ба масъалаи илму маориф эътибори доимӣ ва аввалиндараҷа медиҳад, зеро ояндаи миллат дар дасти онҳост. Гузориши Муинсаата Муллоева, Шоҳҳусайн Солиҳов. Ба ифтихори рӯзи Рӯдакӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент чорабиниҳои адабию фарҳангӣ доир гардиданд. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Ба муносибати гиромидошти рӯзи Рӯдакӣ дар мавзӯи Рӯдакӣ ва эҳёи фарҳанги тоҷикон бо иштироки олимони дохилӣ ва хориҷӣ аз Ӯзбекистон, Чин ва Ҷумҳурии Исломии Эрон конфронси илмии байналмилалӣ баргузор шуд. Конференсия бо ташаббуси мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, Институти забон ва адабиёти ба номи Рӯдакӣ, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва Бунёди Рӯдакӣ баргузор гардид. Конференсияро ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент профессор Муаззамхон Ансорӣ ҳусни оғоз бахшида, меҳмононро хайра мақдам гуфт ва иброз намуд, ки устод Рӯдакӣ дар воқеъ вассоф ва тараннумгари арзишҳои воло ва абадии маънавӣ аз қабили ватандӯстӣ, одамият, адолатхоҳӣ, дӯстиву рафоқат ва накӯкориву хайрандешӣ буда, хизматҳои арзандааш дар такомули забони тоҷикии форсӣ хеле бузург аст. Муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ба сухан баромада қайд намуд, ки маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ мардуми тоҷик бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳиби боз ду ҷашнвораи бузург гардиданд, ки ҳамасола моҳи сентябр бо як шукӯҳи хоса таҷлил мегардад: 22 сентябр рӯзи Рӯдакӣ ва 30 сентябр рӯзи Мавлоно. Иқдомоти мазкур аз арҷгузорӣ ба ҳаёт ва осори ду шахсияти бузург дар адабиёт ва фарҳанги тоҷик аз ҷониби пешвои муаззами миллат дарак медиҳад, ки ҳарду ҳам сазовор ба ин амаланд. Сипас баромадкунандагон доктори илмҳои таърих профессор Шодмон Воҳидов, доктори илми филологӣ, адабиётшинос, узви улуми адабиёти форсӣ, раиси Бунёди Рӯдакӣ Абдунаби Сатторов баромад намуда иброз намуданд, ки устод Рӯдакӣ нахустин шоире буд, ки дар асри да пояҳои адабиёти асили тоҷикро ба забони тоҷикии форсӣ гузошт. Шеъри устод бо мазмуну муҳтавои олӣ ва арзишҳои башардӯстон аҳли оламро ба сулҳу рафоқат, дӯстиву адолат, рӯзгори босаодат даъват намуда, ҳамчун рамзи ваҳдати фарҳангӣ ба мардуми олам то имрӯз хизмат мекунад. Бо қарори Шӯрои олимони Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба Исмоил Зарифӣ, раиси бахши Панҷакентии Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, унвони устоди фахрӣ барои саҳми назаррас дар рушди адабиёт, фарҳанг, маориф, ташвиқоту тарғиботи арзишҳои миллӣ ба муносибати 70-умин солгарди мавлуд ва дар арафаи ҷашни 1167-солагии Одамшуаро Рӯдакӣ тақдим карда шуд. Профессори Донишгоҳи давлатии Бухоро устод Шодмон Ҳаитов, муовини директори Институти забон ва адабиёти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, доктори илмҳои филология Шамсиддин Муҳаммадиев ва дигарон ба сухан баромада қайд намуданд, ки дар адабиёти вусъатманди тоҷик як нав анъанаи деринааст, ки аҳли қалам дар ситоишу эҳтирому арҷгузории бузургон шеъру ҳикоят мегӯянд, ёдномаҳо менависанд. Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ аз бузургмардони олами адаби тоҷик аст, ки шеъри ҷаҳонгири моро поягузорӣ карда, ба мақоми олӣ расондааст. Хидмати ӯ дар ин самт беназир буда, қаҳрамониро мемонад. Ин шоири тавоно адабиёти тоҷикро манзури оламиён кард, ба мӯҳтавою дарунмояаш вусъат бахшид ва шеърро ҳамдами мардум сохту забони тоҷикиро муҳташаму муҳтарам бинмуд. Муҳаққиқони осори устод Рӯдакӣ, меҳмонони ҷашнвора аз Ӯзбекистон, Чин ва Ҷумҳурии Исломии Эрон, аҳли адаби фарҳанги шаҳр, ҳаводорони назми оламгири шоир оромгоҳи ӯро дар Панҷруд зиёрат карда, дар маҳфили бузургдошти шоир иштирок намуда, ба пояи муҷассамаи шоир дар боғи канори рӯди Уреҷ ва дар саҳни осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Рӯдакӣ ба нишони эҳтиром гул гузоштанд. Роҳбари муассисаи давлатии Маҷмааи ҷумҳуриявии таърихию фарҳангии Панҷруд Ҷумаев меҳмононро хайрамақдам гуфт. Ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муаззамхон Ансорӣ китоби тозанашрро бо номи «Рӯдакӣ рафт, монд ҳикмати ӯ» ба ин муассиса тӯҳфа намуд. Ҳамзамон дар ин ҷо аз ашъори шоир дӯстдорони каломи Рӯдакӣ шеъру суруд хонданд. Устодону донишҷӯёни коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент бошад, дар маҳфили бошукӯҳ ширкат варзида, аз ашъори устод Рӯдакӣ шеърҳо қироат намуданд. Замири Рӯдакӣ кони сухан буд, каломаш сарвату ганҷи ватан буд. Аду гар нури чашмашро рабуда, ҳаме шеъраш чароғи анҷуман буд. Дар идома дӯстдорони аҳли илму адаб ба хотири гиромидошти сардафтари адабиёти классики тоҷик устод Рӯдакӣ дар пояи муҷассамаи ӯ гулчамбарҳо гузоштанд. Маҳфили адабию фарҳангӣ, бахшида ба рӯзи Рӯдакӣ, дар саҳни майдони парчами давлатии маркази шаҳр бо сухани табрикии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода оғоз шуд. Дар бораи мақоми устод Рӯдакӣ адабиётшинос, доктори илми филология, раиси Бунёди Рӯдакӣ Абдунабӣ Сатторзода, раиси бахши шаҳрии Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Исмоил Зарифӣ сухан карданд. Аз ҷумла гуфта шуд, ки устод Рӯдакӣ адабиёти моро чунон бунёд ниҳод, ки то ба рағми ҳама гирдоби воқеаи пурпечу тоби таърих пойдор бимонад ва бо ҳиммату истеъдоди ворисони сазовор боз ҳам муҳташаму тавоно гардад. Барномаи ҳунарии санъаткорони шаҳр, ки аз сурдаҳо ба ашъори устод Рӯдакӣ, қироати шеърҳои шоир, рақсҳои ҷаззоб мураттаб шуда буд, ба иштирокчиёни ҷашнвора таассуроти ҷолиб боқӣ гузошт. Маҷнун донад, ки ҳоли маҷнун чун аст, Маҷнун донад, ки ҳоли маҷнун чун аст, Маҷнун донад, ки ҳоли маҷнун чун аст. Дар доираи ҳамкориҳои прокуратураи шаҳри Панҷакент бо ширкати «Садо ва симо» дар шаҳри Панҷакент ҳар ҳафта барномаи маърифати ҳуқуқӣ таҳия мегардад. Соли дуюм аст, ки дар заминаи нақшаи чорабиниҳои муштараки таблиғотию иттилоотии прокуратури шаҳри Панҷакент ва ширкати «Садо ва симо» бо иштироки роҳбарону кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, муассисаю корхонаҳо ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳар ҳафта барномаи маърифати ҳуқуқӣ таҳия гардида, тавассути барномаҳои телевизиони «Симо» ва радиои «Садои Панҷакент» намоиш ва шунавонида мешавад. Дар барнома муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода, прокурори шаҳр, мушовири адлияи дараҷаи як Искандар Раҳматзода, мудири бахши дин, танзими ҷашну маросими мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. Парвиз Амонзода, сардори нозироти андоз Раҳимзода Ҳофиз, сархатиби масҷиди ҷомеи марказии шаҳри Панҷакент Аминҷон Ғаффоров ҳамзамон ба саволҳои матраҳнамудаи таҳиягари барнома Аббос Ҳамроҳзода ҷавобҳои муфассал ироа намуданд. Барномаи дигари маърифати ҳуқуқӣ бо ширкати ёрдамчии калони прокурори шаҳр Дилшод Ҳомидов, роҳбари шабакаи барқи Панҷакент Ҷаҳонгир Раҷабов доир шуда, ҳолати иҷрои фармону қонунҳои марбути соҳаи энергетика, омодагии шабака ба давраи тирамоҳу зимистон, пешгирии худсарона пайваст шудан ба хатҳои барқрасонӣ, напардохтани саривақтии маблағҳои истифодаи нерӯи барқ, коҳиш додани қарзҳои молиявии соҳа, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, фарҳанги истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ба таври ошкоро бо далелҳои мушаххаси назорати прокурорӣ тавзеҳ дода шуд. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Талабшо Тошев. Рассоми собиқадори шаҳри бостонии Панҷакент Ҷамшед Болтаев бо хонандагони синфҳои болоии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами якуми шаҳр мулоқот намуда, онҳоро ба баланд бардоштани илму маърифат ва эҳтиром гузоштан ба гузаштагони накӯном даъват намуд. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами якуми шаҳри Панҷакент вохӯрии яке аз чеҳраҳои шинохтаи фарҳанг, рассоми бомаҳорат Ҷамшед Болтаев бо хонандагони синфҳои 11 баргузор шуд. Вохӯриро роҳбари синфи 11 г Парвина Ҳикматуллоева ҳусни оғоз бахшида, таъкид кард, ки ин чорабинии маърифатӣ аз силсилаи дарсҳои тарбиявӣ ба шумор рафта, ҷиҳати густариши ҷаҳонбинии хонандагон, рӯй овардани онҳо ба илму дониш, ҳунарҳои гуногун, аз ҷумла рассомӣ, аҳамияти басо калон дорад. Мо дар соати тарбиявиамон устодро даъват карда будем ва албатта ки чунин даъватҳоя мо бисёртар кардани дар оянда. Чӣ хеле ки мегӯем, аз сухани ҳамин худи он ҳунармандон агар хонандаҳо шунаванд, ҳарчи панду ҳарчи андарзе ки онҳо дар зиндагии худ касб карда буданд, хубтар мешавад. Рассоми собиқадор Ҷамшед Болтаев ба хонандагон дар бораи нозукиҳои касби рассомӣ, асарҳои эҷодкардааш ва нақши модари меҳрубону бомаърифати худ, зодаи шаҳри Самарқанд, нахуст ҳунарпешаи театри Панҷакент, роҳбари соҳаҳои гуногун равоншод Бибираҷаб Исоева бо ифтихор сухан гуфта, ёдашро гиромӣ дошт. Модарам Исоева Бибираҷаб соли 30-ум сол Панҷакент ба омадам. Панҷакент ба бесаводо, калонсоло ба Исоева Бибираҷаб очем, муаллима Юнусова Мастура унҷа дарс карда, ки муаллими хизмат нишон дода, муаллими депутат Верховный СССР будам. Баъд Отабоева она боғчаба кор мекард, хонаашона барои боғча тӯҳфа кард. Ҳамааш он кас одами бузург. Муовини раиси Шӯрои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Аббос Ҳамроҳзода ба ҳозирин роҷеъ ба ҳадафи тарбиявӣ, ташкилу баргузории мулоқот бо рассоми шинохта Ҷамшед Болтаев, гиромидошти ёди модари равоншод андешаҳояшро баён кард. Мақсади ин мулоқот баланд бардоштани, яъне таваҷҷӯҳи шумо, шавқу ҳаваси шумо ба соҳаи рассомӣ, эҷодкорӣ ҳаст, ки ман гумон мекунам, ки дар байни шумо ҳастанд нафароне, ки имрӯз рассом ҳастанд, эҷодкор ҳастанд. Дуюм масъала: модари ин кас Исоева Бибираҷаб аз шаҳри Самарқанд солҳои 30-юм ба ҳамин ҷо омада, дар соҳаҳои гуногуни шаҳри Панҷакент аз шӯъбаи маориф, шӯъбаи фарҳанг, ҷамоатҳои деҳот ҳамчун роҳбар буданд. Аввалин бонуе буданд, ки дар саҳнаи театри Панҷакент нақш бозиданд. Бинобар ин ман гумон мекунам, ки наслҳои имрӯза чунин модарон, чунин чеҳраҳои шинохтаи шаҳри бостонии Панҷакентро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунанд. Хонандаи синфи 11 д Фаррухзода Шоҳона изҳор дошт, ки зимни ин мулоқот мо, ҷавонон, перомуни нозикиҳои касби мусаввирӣ, нақши маърифатафрӯзи модари рассом, бонуи шинохтаи Панҷакент шодравон Биби Раҷаб Исоева, интихоб ва ташаккули касбӣ, тарбияи фарзандони ӯ маълумоти судманд гирифтем. Дар поёни мулоқот омӯзгор Ҳикматуллоева Парвина бори дигар аз номи роҳбарияти муассисаи таълимӣ, хонандагони синфҳои 11 ба рассоми собиқадор Ҷамшед Болтаев, Шӯрои шаҳрии Ҳаракати Ваҳдати Миллӣ ва Эҳёи Тоҷикистон, ширкати Садо ва Симо барои ташкили чунин мулоқоти шавқовар ва таассуротбахш арзи сипос кард. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. Хайр, шоду пирӯз бошед.